او одамҳое ки пештар чипта гирифтагӣ буданд аз уральски авиалиния чиптаҳо чӣ мешавад? Ахбори озодиро такрор накун. Ты худат ягон гапи нав дорӣ, аз он ҷо гирифта инҷо нахон бас ки 1 апрелай дурӯғ мегӯянд тоҷикоро. Ҳамитр рост гуфта будаи бародарине ки салом дӯстон, сарпарасти шабакаи мо ширкати дорувори Даво мебошад. Ширкати Даво ба шумо дороҳои бо сифати баланд аз давлатҳои арабӣ ва Туркия пешниҳод месозад. Миноксидил барои баровардани риш ва мӯи сар мебошад. Самюнван бошад барои иштиҳо омадан ва барои вазн гирифтан мебошад. Эпимедиумная паста барои зиёд кардани қувваи мардинагӣ ва дигар дороҳои гиёҳӣ шумо метавонед аз ширкати дорувории Даво дарёфт созед. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия карда мешавад. Рақамҳо дар рӯи экран. Суроғаи ширкати Даво дар шаҳри Москва, кӯчаи Складочная, дом 1, строения 18, падези 8 ва ошёнаи 4 бо ширкати дорувории Даво бошед. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров канали Юристиҷей. Видеои имрӯзаи мо оиди ба анҷом расонидани парвозҳо аз ҷониби ширкати ҳавопаймоӣ Somon Air. Чихеле ки мо дар видеоҳои гузашта қайд кардем, гуфтем ки ширкати ҳавопаймоӣ Ютер парвозҳои худша ба дигар рӯз монд, яъне ки бояд рӯзи 2 ба 3 апрел аз шаҳри Душанбе ба Москав парвоз мекард, шаҳрвандои тоҷика мебурд, вале мутаассифона бо сабаби тағйирот ва иловаҳои ҳукумати Федератсияи Россия рейса ба рӯзи 9 апрел монданд ва намояндаи ширкати Ютер дар ҷумҳурии Тоҷикистон гуфт ки кӯшиш мекунанд ки рӯзи 9 шахсиятҳое ки чипта харидорӣ кардагӣ ҳастанд ба ҳамун рейс ба Федератсияи Россия интиқол дода шаванд. Вале дар иҷа боз як суоли дигар ба миён меояд ки ғайр аз ширкати Ютер, Somon Air низ парвозҳоро бояд ба анҷом расона. Оё Somon Air парвозҳоша ба анҷом мерасона ё ин ки не? Мо оиди ҳамин ҳозир ба шумо нусхаша мехонем, бо диққат гӯш кунем, чунки якчанд шарту шароитҳо пешниҳод кардагӣ ҳастанд ки тааллуқ дорад ба вазъияти ҳозира, яъне ба беморӣ. Нахустин парвози ширкати ҳавопаймоии Somon Air аз Душанбе ба шаҳри Москав рӯзи 6 апрел сурат хоҳад гирифт. Хабар медиҳад агентии авиатсияи граждании ҷумҳурии Тоҷикистон. Ба иттилоъоти хабарот, парвоз аз самти Душанбе соати 12:00 ва аз Москав соати 16:00 ба вақти маҳаллӣ муқаррар шудааст. Яъне ки санаи 6 апрел аз шаҳри Душанбе соати 12 абед парвоз мешавад ба Москва ва бозгашташ ба ҷумҳурии Тоҷикистон соати 4 бегаҳ муқаррар шудагӣ ҳастад. Инчунин қайд карданд. Зимнан ба маълумоти хоҳишмандони сафар аз Тоҷикистон ба Русия чанд шарту шароит вогузор шудааст. Нахуст мусофирон бояд ҳатман маълумотномаи эмин будан аз маризии беморӣ дошта бошанд ва он на дертар аз 72 соат қабл аз парвоз гирифта шуда бошад. Маълумотнома бояд аслӣ ва бо забони русӣ бошад ва ҳамаи навиштаҷоти он дар компютер ҳарфчинӣ шуда бошад. Илова бар ин, мусофироне ки таби баланд доранд ба ҳавопаймо роҳ додан намешаванд ва агар аснои фуруд омадан дар фурудгоҳи Дамадед ва дақиқ шавад ки маълумотномаи мусофир қалбакӣ аст, он гаҳ тамоми хароҷоти ба миёномада ба зиммаи мусофир гузошта мешавад. Инчунин қайд кардан мумкин аст ки айнан чунин шартҳо барои нафароне ки аз Русия ба Тоҷикистон меоянд рахти сафар доранд ҷой дорад. риоя кардани фосилаи иҷтимоӣ, пӯшидани ниқобу дастпӯш аз ҷораҳои маъмулие ҳастанд ки иҷро намудани он шарт ва зарур аст. бародарони азиз, ҳамин буд якчанд шарту шароитҳо аз ҷониби ширкати ҳавопаймоии Somon Air ба мусофирон пешниҳод карданд. Яъне ки ҳатман бояд маълумотномаи тиббӣ дошта бошанд. Маълумотномаи тиббишон на дертар аз 72 соат қабл аз парвоз гирифта шуда бошад ва ӯ маълумотномаи тиббӣ бояд ба компютер чоп карда шудагӣ бошад. ҳамин гуна агар ки набоша қабул намешава ва шуморо боз мегардонанд. яъне ки ҳуҷҷат агар и гуфтаҳои мо набоша қалбакӣ ба ҳисоб меравад. санаи 6 апрел шахсиятҳое ки билет гирифтагӣ ҳастанд бо ширкати ҳавопаймоии Somon Air парвоз ба анҷом мераса соати 12:00 ба шаҳри Москва. бародарони азиз, акнун мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. Бо диққат гӯш кунед. Зубайдулло нависаем. ахбори озодиро такрор накун. Ты худат ягон гапи нав дорӣ, аз он ҷо гирифта инҷо нахон бас. Гап нест бародар, кӯшиш мекунем ки ай пеши худмон дурӯғ бигем, шумо нишон битем, шумо бовар кунед. Ягон ҷо гап назанем дига ба факт, ба далел, ба асос.
фирӯз муродов навистай пули билетҳоро баргардонанд ҳамаша. Бародари азиз, барои парвоз отменит шиданаш на гуфтиянд ки шуморо ба Федератсияи Россия интиқол намедиҳанд, балки ҳамун числоша гирифтан ба рӯзи 9 мондан ва ҳамун намояндаи ширкати ЮТР гуфт ки санаи 9 ҳар шахсияте ки чипта харидорӣ кардагӣ ҳастай ба Москва интиқол дода мешавад. Каромат Ёров навистай: бародар, ту як шайтони барои просмотр шида хабарҳои дурӯға паҳн мекунӣ. Валлоҳи қасам ҳамаи ҳамин корои ту барои просмотр айна ки уже мардум худшон фаҳмиданд ки ту шайтонӣ. Гапҳои росту дурӯға паҳн мекунӣ ки просмотр бигирӣ. Илтимос, бародароиро бовар накунед. Билета мега ки 4500 сом айне ки билет 9000 фурӯхтаистанд. Гапҳои ҳамаш дурӯғай бародаро, сода нашавен, ира бовар накунед. О бародар, ма бе ҳамин гапи тирам дар чанд видеом гуфтагием ки ма барои просмотр видео мекунам. касе ки дар ҳамин ютуб кор мекунад вай барои просмотр кор мекунад. Ӯ ҳар касе ки мега ма барои халқ ёрдам кардан видео мекунам, вай руша сиёҳ мекунад. ҳамин касе ки видео мекунад ҳамаш барои просмотр ва ма гуфтаним ки бар заме ки ма просмотр мехоҳам, ма манфиати хидма мехоҳам, камака кам боша, агар мумкин 1% ё 5% манфиати ма ба баъзе бародарон мераса, ба саволҳои худшон ҷавоб мегиранд, ма дар ҳамин қадараш басай. оиди ие ки меги билет 4500 сом набудай 9000 фурӯхтаиста будиянд, оиди иш дар видеои пештара ма гап задам, фаҳмондум, гуфтам ки мақсад касе билета чанд сом харидорӣ кардагия дар комментария бинависа. чандин нафаро нависонда буданд ва комментарияҳоро ба фикрам ки хитон хонден, ма дигар оиди билет гап назанам, ба фикрам хубтара. Барселона Тиҷей навистай: боз ба Россия рейсҳо барқарор мешаванд. бародарои азиз, оли 100% бигем ҳамара маҳкам кардагӣ нестанд. танҳо як ширкати ЮТР парвоз ҳамин шаби гузашта намонданд ва умедвор ҳастем ки парвозҳо маҳкам намешаванд, мумкин ки дар оянда зиёд шидан бигиранд. оиди ширкати Somon Air ягон чи гуфтагӣ нестанд ки ҳамин ширкатам парвоз накунад. яъне шахсиятҳое ки ба ширкати Somon Air чипта харидорӣ кардагӣ ҳастанд, мо дар аввали видео фаҳмондем ки ҳамун шарти қонуну қоидаҳоша риоя кунанд, ба ҳамун рейсшон ба Москва рафта метавонанд. Сайфиддин Нуров навистай: бародар, ӯ одамҳое ки пештар чипта гирифтагӣ буданд аз Уральский авиалиния, чиптаҳо чӣ мешавад? оиди Уральский авиалиния оли ягон чӣ намешавад, яъне ки шумо ба чиптаҳои пештара харидорӣ кардатон аз ширкати Уральский авиалиния наметавонед ки ба самолети Somon Air бирен ё ки ба ЮТР бирен. мумкин вақте ки Уральский авиалинияам парвозҳои мунтазами худша барқарор кард, мумкин битонем баъд ба ҳамун билетҳои пештаратон парвоз карда ба Федератсияи Россия бирем. Дамир 98 нависай: ту бесавод таъхир бигӯ. ин намедонам чиро дар назар дорад, ё ки таърих афтодан ё таъхир афтодан дар назар дорад. худшам таъхир навиштай. пад бирая 20 соли дига мактаб бихом, худ аввал навишта наёд бигӣ, ба комментария бинависӣ зада. Муҳаммад Умаров навистай: Somon Air мепара ё ки полни маҳкам кадан ҳамара. ҳамин аввали видео дар оиди чиз фаҳмондем, боз гуфтем ки полни маҳкам кардагӣ нестанд, вале номаълуме ки чӣ гап мешавад. иншааллоҳ ки ба хайрай. Наимҷон навистай: ассалому алайкум бародар, нуҳумда толка ҳамун билет харидагиҳо мерад ё ки обши пешакӣ раҳмат. ҳамун касое ки ба рӯзи дуюма шави сеюм шиданаш да билет харидагӣ буданд, ҳамун шахсиятҳо рӯзи 9 мешавад рейсшон. дур аз ватан навистай: ма дар тамоми видеоҳо нависта будам ки 1 апрелай дурӯғ мегӯянд тоҷикоро. ҳамитр рост гуфта будай бародар, ина ки ҳеҷ катира бовар накард. бародарони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. агар ягон саволи дигар дошта бошед дар комментария бинависен ва видеоҳои моро интизор бошед, то ки аз ҳама ахборотҳо сари вақт бохабартон кунем. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. то барномаҳои нав.